رئیستی агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Турсунзода фаъолияти худро дар заминаи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ барои солҳои 2017 ва 2018 ба роҳ монда як қатор корҳоро ба анҷом расонид. Дар 3 моҳи соли 2017 ба рئисати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Турсунзода 515 нафар шаҳрвандони бекор муроҷиат карданд ки аз онҳо 417 нафарашонро занҳо ташкил медиҳанд. аз ин миқдор 158 нафар дар соҳаҳои гуногун ба кор таъмин карда шуданд. дар ин бора Фарух Рабиев, мутахассис дар самти бозори меҳнат, чунин мегӯяд. طبق نقشه چهاربینی ریاست агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Турсунзода мо то имрӯз дар соли 2017 ду маротиба ярмаркаҳои ҷои кори холӣ гузарондем. аз ин 158 нафар дар соли ҷорӣ бо кор таъмин кардем ва нақша дорем ки 5 май насиб бошад ярмаркаҳои ҷои кори холӣ ва вазифаҳои озод гузаронем, то ин ки мардуми бекор ҷои кори холии худро дарёфт намуда зиндагии худро пеш баранд. дар 3 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи корхонаҳо ташкилотҳои шаҳри Турсунзода ба мо ҳисоботҳои моҳона пешниҳод мегардад. дар моҳи апрели соли ҷорӣ 58 ҷои кори холӣ пешниҳод шудааст ки мо пешкаши корҷоён гардонда истодаем. мутобиқи нақшаи раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Турсунзода барои соли 2017 ду маротиба ярмаркаҳои ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озод гузаронида шуд. ҳамчунин аз тарафи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ расонидани хизматҳои машваратӣ ва кӯмаки молиявӣ дар намуди қарзи бефоиз ба шаҳрвандони бекор ки дар раёсат ба қайд гирифта шуданд ва хоҳиши соҳибкорӣ доранд ба 10 нафар аз ҳисоби бозгашти маблағҳо зиёда аз 20200 сомонӣ барои машғул шудан ба соҳибкории хурдимиёна дода шудааст. мегӯяд сармутахассис оид ба шуғли аҳолӣ Ашуралӣ Шоев. дар 3 моҳи соли 2017 аз тарафи раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Турсунзода 517 нафар шаҳрвандони бекор ҳамчун бекорчӣ ба қайд гирифта шуда, аз инҳо 158 нафар ба кори доимӣ ба корхонаҳои ташкилотҳои шаҳри Турсунзода ба кори доимӣ таъмин карда шуданд. аз ин миқдор 120 нафар ба корҳои ҷамъиятии музнок сафарбар карда шуданд бо ҳамкории ҷамоати Навобод, ҷамоати Турсун Тӯйчиёв дар корҳои ҷамъиятӣ ба муҳлати 1 моҳ равона гардиданд. дар ин 1 моҳ корҳои ободонӣ барои гузарондани Наврӯзи байналмилалӣ шаҳрвандон ба кори мавсимӣ фаро гирифта шуда буданд. аз ин миқдор 11 нафар ба шаҳрвандоне ки хоҳиши соҳибкорӣ кардан доштанд ё чорводорӣ ё ки кишоварзӣ доштанд 10 нафар ба шаҳрвандон ба маблағи 20200 сомонӣ маблағ пардохт карда шуд ки онҳо ҳозир дар саҳми худшон фаъолият карда истоданд. аз ин миқдоре ки аз 517 нафаре ки мо гуфтем 165 нафарашон ба касбомӯзӣ курсҳои кӯтоҳмуддат фаро гирифта шуданд ки аз инҳо 60 нафар онҳо уже хатм карданд. 60 нафар курсҳое ки фаро гирифта шуда буданд, ин курси атласу адрасбофӣ буд. шаҳрвандон баъд аз хатми касбомӯзишон ба касбҳои дилхоҳи худ, яъне дар хонаҳои худ ё ки дар дуконҳои худ фаъолият бурда истодаанд. ногуфта намонад ки дар назди раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ маркази касбомӯзӣ таъсис дода шудааст ки дар ин ҷо занону духтарон ба ҳунарҳои адрасу атласбофӣ, гулдӯзӣ, гилему қолинбофӣ, дӯзандагиву пазандагӣ ҷалб карда шуданд. нафароне ки маркази номбурдаро хатм мекунанд бо шаҳодатномаи касбӣ таъмин мегарданд, мегӯяд директори маркази касбомӯзӣ Мавлуда Ҳаитова. филиали маркази касбомӯзии шаҳри Турсунзода аз соли 2015 кори фаъолияти худашонро дар назди агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Турсунзода оғоз намудааст ки то имрӯза мо якчанд даставордҳои ба даст овардем. имрӯз мо ба ихтисосҳое ки ба қаблан адрасбофӣ, гиламбофӣ, қолинбофиро вақте ки ин ҳунарҳо аз бар рафта буданд, мо дар рушди эҳё намудани анъанаҳое ки миллие ки то имрӯза миллати тоҷикамон доштанд, мо андаки бошад ҳам саҳми худамонро гузарондем. имрӯз дар шаҳри Турсунзода 60 нафар духтарон ба адрасбофӣ
ба тариқи ройгон аз тарафи раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ хонанда шуд. имрӯз ино соҳиби сертификат шуданд. то имрӯза идорпулӣ дода мешуд, яъне стипендия дода мешуд талабаҳо ба тариқи ройгон хондагиҳо 120 сомон таъин карда буданд. имрӯз мо хурсанди аз он вазорати меҳнат шуғли аҳолии шаҳри ҷумҳурии тоҷикистон миннатдорем ки имрӯз ба касбомӯзон ғамхорӣ карда идорпулишон имрӯз зиёд шуданд. имрӯз 60 нафар духтарони мо сертификати шаҳодатномаи сертификати адрасбофиро ба даст гирифтанд. имрӯз мо хурсанди аз он ҳастем ки имрӯз 5 нуқтаи мо аз шаҳри Турсунзода пайдо шуд. як нуқта мон ки ҳаст аз ҷамоати деҳоти Навобод духтарони мо фаъолият доранд. адрасбофи унҷа ба ташкил намудем. با مقصد رشد و احیای عنعنه‌های ملی مردمی تاجیک در مرکز کسب‌آموزی 5 دستگاه آدرس‌بافی روی کار است و زنان و دختران مشغول کارند و علاقه آدرس‌های استحصال شده بانوان ترسونزادگی به فروش برآورده شده است. با مقصد کم کردن شماره بیکاران در جامعه به طور رایگان در مرکز زنان و دختران به هنرآموزی جلب کرده می‌شوند. صابر جان سعیدوف، سیف‌الدین ابراهیموف، شهر ترسونزاده، جهان‌نما.